Ина бубин авҳолма, оҳ, и рӯзи сиёҳма, муҳоҷири қин бидай. Не, богум кадом. Богум кен, ай сакат. Як бори дига ба ҳамат салом, дӯстони беҳтар аз ҷон. Студияи DS Media албатта дар хизмати шумо аст, дар хизмати мо ҳам. Ана бародарои мо, ана додаракҳои мо бо мо кор карда истодем. Албатта, барои шумо мегӯянд, шарти қозӣ се бура. Акмом ҳам шарти қозӣ қатӣ, албатта, зангири қисми сера барои шумо. Дар комментариҳо бисёр хоҳиш кардам, бародаро, ки илтимос, қисми сеша мехоҳем бибинем. Чиста барои шумо қисми сеаш. Ғариб набудум, ғарибум кардӣ. Албатта, ҳам ханда мо коре мекунем, ки сиёҳи дили шумо ай дилтон удалить шававу ҳама вақт дар лабонатон ханда ҳувайдо боша. Мардуми тоҷик, шербачаҳои тоҷик, дар куҷое ки бошед набошед, номбардори миллат бошед, номбардори ватан бошед, парчамбардори миллат бошед. Дар навобаста дар спорт ҳастем, навобаста дар дигар дигар корҳое ки ҳастем, дар санъат ҳастем, дар спорт ҳастем, фақат номбардори миллат, дар хизмати падару модар хусури хуштоман бошед. Дар куҷое бошед набошед, ҳамдигаритонро ҳурмат кунед. Дӯст он бошад, ки гирад дасти дӯст дар нишебу дар куталу дар спуск. Ҳама вақт ҳамдигаритонро ҳурмат кунем, бародарои азиз. Мо бо шумоем, сарбаланд бошед, дӯстони беҳтарини ман. Албатта, қисми се ба наздикӣ, зангир набудум, барои шумо. Рафтем. Ғариб.